ассалому алайкум вордураи азиз, салом ба ҳама мардими сарбаланди тоҷик. Умедвор ҳастам ҳар як шумо сеҳат саломат ҳастед. Ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза бо дархости зиёде аз подписчиконамон тасмим гирифтем ки як навор фақат Astra F4 яъне караванҳои простоя ба навор бигирем. Шумо бошад дӯстони азиз, дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. Любителои караванҳо ҳатман дар видео лайк монед ва нафарои толу меҳмон ҳастед, хоҳишмандам дар канал подписия кунед ва бордуро ҳамин наворша максимална дастгирӣ кунед, хатя би 200 лайк кунед ба наздики қисми дуюмшам мебурем. ба ҳам хотир нашуд лайк бетараф набошед. рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебурӯяд. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ навъ молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. наворро ногзавонда то охираш тамошо кунем, беҳтарин навоштагия иншоалло маъқултон мешавад. курсеро бо дӯстони азиз дар рӯи экран мебурӯяд ва инак мо наворро сар мекунем. тамошои бо фароғат ба ҳар яки шумо хоҳонем. бордураи азиз, инак навори караванҳоро шурӯъ мекунем. ҳатман лайкҳоро бизанем, моро дастгирӣ кунед ва якум каравани фурӯшимон солиш 98 бордуро, объёмаш 1.6, сӯзишвориш бензини худи, коробка механика, ранг сервиси, кузоваш караван. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархи мошин хулосаи гап 28500 сомон. соҳибаш мегӯяд срочно мошин фурӯхта мешавад ва нашо ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардагӣ нест. рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор мебурӯяд. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. бордуро дуюм каравани фурӯшимон солиш 96, объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг кабуд, кузов караван, дисково простои. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархаш 19500 сомон. пробегаш 245000 километр. соҳибаш мегӯяд мошин созаи ҳуҷҷати солона дора, утилам дора, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. ногуфтанам набордуро ки шумо дар чӣ маркаи мошин лозим мешавад, ҳатман дар комментира нависонед ва мо иншоалло дар навори баъдина ҷойгир мекунем. дӯстони азиз, навора идома медиҳем ва ин каравани фурӯшимон солиш 95, объём моториш 1.6, сӯзишвориш гази холи, коробка механика, ранг зелёни, кузов универсал, пробегаш 231000 километр. соҳибаш қайд кардагӣ ва қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дисково простои. соҳибаш мегӯяд моториш созаи чашкои ақибаш созаи ҳуҷҷат надора. нарша 11500 сомон мондагиай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебурӯяд. бордуро марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. чорум каравани фурӯшимои бордуро солиш 96, объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензини холи, коробка механика, кузов караван. мошин қарор дорад бордуро дар шаҳри Бохтар яъне Қурған. нархаш 26000 сомон. соҳибаш қайд кардагие ки мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. харидоро занг бизана. ҳуҷҷат дора, утилам дора, срочно сум дар кор фурӯхта мешавад. харидори аниқ занг бизана. бордурои ман рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонад. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед. бордурои азизи каравани фурӯшимон солиш 98, объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка механика, ранг сиёҳ, кузов караван. каравана бераҳмаш бордуро қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархаш 36000 сомон. соҳибаш қайд кардагие ки мегӯяд срочно фурӯхта мешавад, арзонам мешавад. хулосаи гап ҳамаш 100. ҷавоб мегӯм, ҳуҷҷати солона дора, кондитсионер дора, утилизатсия дора, срочно сум дар кораи мефурӯшемаш. ба скутер, ба iPhone 14, ба тапак, ба пая, ба ҳезм, хулос ба любой чи алиш мешидай. чӣ ки бордуро дастурат мебинед сасаниша, масаз созе сасаниш. нашод қалингаш бераҳмона мега муомила мекунем. илтимос карда беҳуда занг назанед. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебурӯяд. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. ногуфтанам набордуро ки рақамҳои ватсап мо дар рӯи навор мемонам. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ навъ молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас ба мо муроҷиат кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. бордурои азиз, навора идома медиҳем ва дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. ҳатман лайкҳоро бизанед, нафарои толу мемонед, хоҳишмандам подписия кунед. ва ин каравани навбатимон бордуро солиш 97, объём моториш 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, кузов караван. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нархи мошин 22000 сомон. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионердор, мотор, коробка сад, 4 диска балон, созаи харидори аниқ занг бизана.
ҳуҷҷат надорад, камтарак муомилаам дорад, беҳуда занг назанед, мегӯяд срочно мошин фурӯхта мешавад. Бордораи азиз, рақамҳои соҳибашро дар рӯи навор мемонам. Марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. ҳафтум каравани фурӯшии мо бордоро дар навори имрӯза солаш 98 объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг капут, кузов караван. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бағдод. Нархи мошин 35500 сомон. номеро бошад транзит. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документ 1 сола утилизатсияам дорад, бо савдорам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебирояд. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед ва қатъияка савдо кунед. ҳаштум каравани фурӯшимон солаш 97, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг залатиси, кузов караван. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 39000 сомон. соҳибаш начот ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардагӣ нест, фақат гуфтагие ки маълумоти бештар тариқи телефон. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибашро дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. марҳамат бордоро, наҳум каравани фурӯшии мо солаш 96, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг зелёни, кузов караван, дискоҳо простои. мошин бордорои азиз қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархаш 22000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин хубай, моторсоз, коробка соз. рақамҳои соҳибашро дар рӯи навор мондагиам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед ва қатъияка савдо кунед. бордоро, навори караванҳоро идома медиҳем. навора нок замонда то хуш тамошо кунем. беҳтарин навоштаган иншоалло махлутон мешавад. ва як бояд такун шава, агар ҳамат хоҳиши бордорона мекунед, сечорсутна менатои моро қадр кунед, лайкҳоро намонда бошед, обязательно бимонед, нафарои тол мемонед, хоҳишмандам подписатсия кунед. ва ин каравани навбати мо бордоро солаш 96, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг зелёни, кузов караван. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нархаш 19000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин бензини холӣ, газа умуман дидагӣ нестай. срочно мегӯяд сум дар корае, бо савдорам мешавад. хаярдори аниқ занг бизана, беҳуда занг назанед, мегӯяд илтимос кардай исӯсо раҳм мегардам, мегӯяд мошин 100%. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор биромадагии бордоро. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. хоб дӯстони азиз, 11 каравани фурӯшии мо солаш 96, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг залатиси, кузов караван, дискоҳо шапалоқ. мошин қарор дорад бордоро дар ноҳияи Данғара. нархи мошин 25000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин хубай, пулозимай, барои ҳавай мефурӯшем шамега. рақамҳои соҳибаша барои маълумоти бештар дар рӯи навор мемонам. дӯстон, марҳамат занг занед ва маълумоти аниқтарро дарёфт намоед. хоб бордоро, ахирон караванеро ки ман ба шумо пешниҳод мегардонам, соли берушаш 1994, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, ранг сур, кузов караван, пробегаш 358000 км мошин гаштагиай. номеро бошад транзит ва мошин қарор дорад дӯстони азиз дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 28000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин техас мотори 1 сола дорад, утилизатсияам дора, хадавоиш камтар кор дорад. дӯстони азиз, мошин 100% мешидагӣ. нархаш амия мега дигаида арзона мешавад. марҳамат бордоро, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. дар тамос шавед ва маълумоти муфассалтарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед. хоб бордорои азиз, ба ҳамаи навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. мисли ҳар вақта дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. бордоро, ҳатман лайкҳои беплаб занед, нафарои тол мемонед, хоҳишмандам подписатсия кунед ва зангулаи канала пахш кунед, ки шутоби ҳаррӯза ай наворҳои мо бохабар шавед. ва бордоро, нафарои ки моро то охира тамошо карданд, дар комментария даромада 3 то 5 зер кунед ва мо мефаҳмем ки шумо моро то охира тамошо кардед ва ҳатман миннатдории худро баён мекунем. ногуфта намона бордоро, ки рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягон татон, ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чинавон молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсапи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. боқии дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. навори наваш рад кунед. хайр.